салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Дар рӯи экран машине ки рақами 1 дидеси. И блогер конкурс мезгаронад. Рӯи рост мардум офисай наметон пулотона. Бояд эфиша 4 моҳ пеш мегзарон. Рӯи рост мега наметон, гиҷой мерен рафтаам бигирен, ҳеч ка мара ҳечи гуфта наметона. Ҳайдисон ҳечи намия. Гӯш кинед. Хай ҷавоб шабутам керма буромади даю буромади хта реклама кади. Мега мебинам, ҳайдисон чи мия. Шумо намедонед ман ки ҳастам. Исоқфаи медонад ти ки ҳастӣ. Эй хуруша, як машинег, як кафахр одаме. Чӣ фаҳмидӣ? Ту намедонӣ ман ки ҳастам? Ман медонам ти як чорт одаме. Бозӣ накунед, мардуми ғариби тоҷик. ҳазоро тоҷика фаҳм кардагиай. ира хонаш ҳаромай. дӯстони азизи ман, эҳтиромона хоҳиштон мекунам. ӯ шаҳрванде ки мега хонам ҳаром ки ман пули шуморо 1 соат пас бармегардонам, айбайн 18 рӯз гузашт. як хеле гӯҳами хеле одаморо бовар мекунед. И одам просто бояд пишти панҷара бирава ки мардума фанд фиребдашӣ накунад. пултона бар намегардонад и одам чиз қади гап задесай? Билет мехарӣ? Зангш мезанӣ ки чиба бозит нагузашт? Матраф фалон кагим мегӯй пула хай бар бигардон. Чиз ма намегирӣ мега. Пулта бар бигардон. Ту ки ҳастӣ мега? Э мардам, ями одам мега ту ки ҳастӣ ки ман пулитро бар бигардонам? Э бачаам мегӯм. Мо билет гирифтем. Ина чӣ куш? Хай бозита нагзарондеси. Идӣ мега туда. Ман мега фалонтон мекунам. Гиҷой мерем бирен мега.